مم. ای Angliya ta gol şafak edecek o. салом алейкум дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Хуш омадем бародаро, хуш омадем бародаро. салом акай кучкар бетмен. ва алейкум салом, хуш омаден ҳама каса бародаро, хуш омаден. салом алейкум бетмен. ва алейкум салом, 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 салом ба ҳамаи шумо, салом бародарои азиз. ассалому алейкум акай маъруфшо, хуш омадӣ бародари азизам. бетмен, салом алейкум, салом Сафарбек, хуш омаден ҳама каса. кучкарсозӣ мешава, раҳмат. салом алейкум, салом аз номи ёвон гиёсиддин. хуш омадӣ ғиёсиддин. салом алейкум кучкарбек, салом алейкум бетмен. ва алейкум салом. якум лайка гирифтӣ, гап нест. барои лайкат ҳазор раҳмат бародари азиз. салом айноми 10 нафар чӣ 10 нафара широват ба қабл лайка, гап нестай. бетмен тенҷи додар мешава, раҳмат братҷон, раҳмат, спасибо. ҳаким кучкар ҷон ба пеш, гап нест акай ҳакимҷон, раҳмат бародари азизам. салом, салом акай кучкар. ассалому алейкум. ризоев, классно. нарбошида, гап нест. неъматулло, спасибо. салом айсвара 02, хуш омаден, хуш омаден. лайло, ами очки куҷодай? салом алейкум биги лайка, гап нест. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. салом 10 нафар муҳоҷирро қабул кун, гап нест. хуш омаден саймруд. ассалому алейкум. ва алейкум салом, хуш омаден. айноми ваҳдат, хуш омаден. сабина кай ответ метӣ. бародарои азиз, дӯстони беҳрубон, ҳозир челленҷстопа мақсад ки як камтарак дертарак мебарояд, ба сабабе ки сабрина ҳозир дар больницай. мо оли ответ дода наметонем, барое ки вай ҳоли касалай. худо шифош бута ва бубурояд, баъд мо челленҷа давом битем. ҳазор раҳмат бародаро. кучкарҷон, очаҷон соза, шукронаи худо. ҳаким ҳазор раҳмат. салом кучкар апай сабрина чӣ хелай? созан, хела шукронаи худо созан. иншалло ба наздикӣ челленҷстоп мебарояд. салом алейкум сози хуби акаҷон, телефон хариден? акаҷоно, боз ҳам як бори дигар хотиррасон карда мемонем ки як телефони нав харидам бародаро, раҳмат. салом акай бетмен. акай кучкар ба суперчат чӣ хел нависем? акай не бародаро надонанд, ма акай худат айгиҷо медонӣ. акай маъруфшо. салом акай бетмен. ма гап надорум, та ҳамеша хоксор бошӣ ба пеш. гап нестай бародаро, ҳазор раҳмат сунаҷон. ака ту ҳодисаи хай худат медонӣ ку. омин. чӣ кор кардак? хая камтарак бемор. акаҷон, ами канали мара реклама кун. сабрина чо кадай? касалай, коронавирус шидай? не, коронавирус шидагӣ нестай. хай бемор шидаги, бемор медонӣ, на? пешравӣ накардеси ку, камай пешравид. барое ки гуфти гапо, мо паррандаҳо ду қанат доранд, аз як қанатм шикастагиай. барое ки антошка да бармай сабрина нестай. ба ҳамин хотир ҳозир ака камтарак соз шава бубуроя, насиб боша, бо ҳаму пешравиҳо, бо ҳаму челленҷҳо мебуроя, насиб боша. ака якта барои духтари ма Сумайяҷон бухон, илтимос. чӣ бухонам Парвиз братан?
кӯчкар канали мара реклама кун. Реклама. Барои чӣ саволои мара нахондӣ? Оиди реклама дар каналтон чӣ хел мо бо шумо дар тамос бошем? Не, ҳоли ман охири эфирда метавонам номерора марҳамат. Салом алейкум акай Кучкарбек, метавонед номеротонро мегуфтед? Гап нест, ман номерома метавонам. Салом алейкум акай Кучкар, чӣ тари телефон харидӣ? Хай ки маъфӣ мемонам. Ба гуфтам я айфон 11 мехарам ки 28 сомон ҷамшид барам ха. Амуча знаки доллар мондагиай. Ина нашод суперчат нависесан ки амуҷа знаки доллар мондагиай мегӯяд. Навбат мода мераса. Чӣ бани ҳаммада навбат мераса. Садоев. Кучкар бачаҳои Кӯлоб салом гуфтесан. Саломат бошем бародарҷоно. Муҳаммади Кӯлобӣ. Саломат бошӣ. Акаҷон сози хубӣ мешавад. Раҳмат. Акбар Пранк, Санкт-Петербург. Хуш омадӣ бародарҷон. Прикол теҷе. Салом алейкум акай Кучкар Бетмен. Ва алейкум салом. Темиров. Салом айноми бачаҳо шаҳри Туз. Хуш омаден. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгириҳо, барои ҳамаи чӣ ки шумо бо моен. ҳазор раҳмат. Ҳамин лайкҳоро биҷиқем. Фақат лайкават бикунен. ин лайкавато зур айда мақсад ки одам бисёр мешава, одамо бисёр медроя, бо чақчақ мекунем. Салом алейкум, чӣ хеле мешава? Раҳмат. 35 та лайк айноми ҷои Ваҳдат. Хуш омадем бародаро, ай Ваҳдат Сити. Салом алейкум. Ака номерои имотомано бачаҳои шаҳри Туз салом. Меҳмони нохонда кай мебирояд? Насиб мебирояд. Кучкар и самандарро дафт карден. Беақли бад шидай ку. Худ шарманда карда гаштай дар интернет. Хай ака меган ку эй бародар, о бародар. Акай Кучкар ҳамин арӯси ман зодрӯз дорад. Табрик намекунӣ? Мадина ном дорад. Мадина зодрӯз муборак бошад. Айноми бобоҷон Ҳокимов чи Ҳакимҷон. Айноми Ҳокимҷон табрикат мекунем Мадина бо рӯзи зодрӯзат. Худованд нигаҳбонат бошад. 100сола шавӣ. хоҳараки азиз айноми Ҳокимҷон. Акай Кучкар салом бугӯ. Ман писари холошу. Писари ки? Холошу кияй? Салом Кучкар, ачкиёт кан. Ачкиёма кофтесам ба худо наёфтам. 2 рӯза эфир накардам бе ачки. Нахай гуфтам я бе ачки кунем. Ака салом Кучкар, ачки. Салом акай Кучкар, ман мехом бо шумо як пешниҳод кунам. Ака намешавад ба ҷои ҳамин роликҳои аслан фоидае намерасанд ба инсонон ягон видеоҳои тарбиявӣ тайёр кунед бигзорӣ. бовар кунед ман як гапи зур мегӯям. Ман филми тарбиявӣ мекунам. бовар кунед ҳеч ка тамошо намекунад. вақте ки ман челленҷстоп мекунам, бовар ҳама қабулш мекунад. ба ҳамин хотир яъне ки аудиторияи ман ҳамин хел ҳастае ки челленҷстопа қабул кардагиам. ба ҳамин хотир мо челленҷстоп мекунем. касе ки розие ки мо челленҷстоп кунем, як та ҳамитари бишава, инами бародарам мефаҳмад ки иҷа чӣ гапае. Ҳаким бародаро дар ҳаққи ма дуо кунед. Як 4 рӯз шидай кор ромада натонистам. Бародари азиз Ҳаким худованд тезтарак ягон кори зур биёвӣ ва ҳамин суперчата ёдат набурорӣ. Акаҷон медонӣ Фирӯза Ҳафизова заказуш чанд сума? Илтимос агар бидонед бигӯед. Бародарои азиз, касе ки медонад ки Фирӯза Ҳафизова яъне ки ҳунарманди беҳтарин, сарояндаи беҳтарин, касе ки медонад заказуш чанд сума, марҳамат дар ҳамин ҷо бинависед. бародармон кофтеса. Кучкар дар Карадок бисёр фур гаштагӣ. Матра аму тарафода бисёр дидам да Исталови Парус. Нема дар уҷа машқ мекардам. Ассалому алейкум брат. Ва алейкум салом. Салом ай бачаҳои ғариб, мардуми ғариб. Хуш омадед. Ба ҳамаи шумо респект.
зинда бошен. Эй тағаҷон чо кади чи Муҳаммадҷон Қурбонзода хушомада. Акай кучкар зеби саҳнаи акаҷон айёвон. Зинда бошен мардуми ёвон. Ҳазор раҳмат азиз. Салом брат Алиҷон аз номи Азимҷон ай Кӯйбеш. Мардуми Кӯйбеш хушомадед. Салом алейкум акай кучкар сози хуби. Лайка биги ай Фархор теҷаке. Хушомадед мардуми Фархор. Кучкар ами канали мара реклама намекунед. Реклама фақат оиди реклама илтимос бинависен, ман шуморо ҷавоб мегардонам. Акай кучкар аму чи ту яхин чочики биника набуди чи? Акай кучкар ами ту яхин чочик бинак набуди? Ман чочик бинак будам, намедонам дар киҷо будам. Салом айноми бачаҳои Туркия, хушомадем бародаро. Ака пла бихон. Ака пла бихон. Ку пл? Салом акай кучкар. Шаҳром Саидов. Салом алейкум айноми бачаҳои Ваҳдат. Хушомаден мардуми Ваҳдат Сити. Раҳмат барои суперчат бародаро. Раҳмат. Алло. Салом акай Алиҷон, телефон хариди? Бародаро як телефон харидам, ака харид. Кучкар брат ба пеш. Ҳазор раҳмат меҳр. Лайк биги ай бачаҳои Қирған. Раҳмат. Бача. Салом Шерка, сози хуби мешав. Раҳмат Давлат Анасҷон. 2010 кучкар хидат хари бадинеки. Хари бад. Салом сози Шога. Шога. Стоп. Этага. Ҷиҳанҷон, стоп. Стоп челленҷа бихон. Сабрина стоп челленҷай, ту намедонӣ чӣ гапай дариҷа, барномаи маву ту тенҷай, дар дуруни мошини Opel Caravan-ай. Дӯстони азиз, ногуфта намонем ки насиб иншааллоҳ ба хости Аллоҳ Сабринаҷон тестарак соз шава. Мо ҳами челленҷ стопа бо тарзи клип, бо тарзи mp3 аввал клипа мебарем, ба mp3 сар метаем. бародаро ҳатман шумо дастгирӣ кунен. Бо агар ки маъқултон шид, бо дуюм қисша мебарем. челленҷстоп кай бо мешава. Насиб боша Сабрина буброя мешава. Салом ака, зинда бошӣ шери нар, кабиди лайка, хаста набошӣ. Кучкар бой. Ҳазор раҳмат бародарҷон. Брадяга теҷе. Стоп. Сабрина шукун. Зафар Сангинов. Сабрина худо ба шукр шавҳар дора ва фарзанд дора. Боши сиҳату саломат акай Кучкарбек. Ма катитон тамошо мекунам дар қарибӣ. Ҳазор раҳмат Саймуродҷон, хушомадед. Акаҷон зинда бошанд. Ҳама каса саломату сарбаланд бошанд. дӯстони азиз, ман медонам Бесумай ака. Бесумай охи. Чӣ Бесумай? 30,000 сом ё 3000 сом. Салом Кучкар, челленҷ стоп кай меброя. Фақат бародарои азиз як дуо бикунен, тестарак Сабринаҷон ба по бихеза ва мо челленҷ стопа сар кунем. Салом алейкум акай Али. Я анекдот нақл гавнеса лайка ги гавнес акай Кучкар. Я байди модар бихон чунки бачата гардем. Али Бону. یادارم مادری غمخوار و خوش گفتارا، هر کی باشد صاحب عقل و تمیز، آچه جان شد دایما دارد عزیز. سلام علیکم اکا سوزی. имшаб эфирда одам кам. Хай шумо лайкават бикунен, одам бисёр мешава. Акай Кучкар телефон хариди ҳо. Сабрина киҷода? Сабрина дар беморхона. Салом алейкум акаҷон. Кай ҷавоби Фирӯза Ҳафизовара метен акаҷоно илтимос. Охина ман ҳозир президентсам, ҳаминҷа бародаро ҷавоб битан, ҳатман ҷавобша мегӯяд. Писар дорӣ ё духтар? Шукронаи худо духтар. Салом, ман аз Фархор, сози хубӣ мешава. Раҳмат Саидҷон, хуш омадед. Салом алейкум, зинда бошӣ шери нар, кабиди лайка, хаста набошӣ Кучкарбой. Раҳмат
радиагия кучкарсозӣ аз ноҳияи 5 хуш омадед мегафон кучкар Сабрина ки ҷо дорад дар больница ака аз номи бачаҳои Расвет хуш омадед мардуми Расвет акаи кучкар кай ҷиянмон меброяд ҷияниман меброяд насиб кучкар братишка лайка биги гап нест салому алайкум кучкарбой акаҷон биқаб миллионта лайк ғиёсиддин дар филмот мумкин дида бошад бинад салом ҳама каса салом бародарои азиз кучкар бачаи оча як савол як кетара дар челленҷ топ як хошта троша чӣ хел мешӣ хай яке челленҷ топ агар битроша бо ӯ ответи мара ждат кунад ӯ қоши мара ки трошӣ хай бо дигахе меша гапу чап шаҳром спасибо за супер чат салом аз номи мардуми Язглом мардуми Язглом хуш омадед дӯстони азиз салом аз номи Асо хуш омадед кучкар гаи қапид ба чиши касе ки дар эфири инстаграм ҳамин саҳар буд ман дар инстаграм эфир карда будам як кемара гаи қапид хай бурдан ҷаримагоҳ бурдан уна хай бо як бародар як корманди бедия дар ҳамунҷо хай яке баъд шинохтаку баъд ҷавоб дод агар не мошинма маҳкам карда истада будам қатъи бормор акай кучкар туи мада миёй баромад кунӣ брат ҳақта метум гап нест сорбон ака дар касбу кортон баракат хоҳонем ҳазор раҳмат салом алейкум акай кучкар ай номи бачаҳои ҳисорҷон хуш омадед мардуми ҳисор салом акай алиҷон аз номи бачаҳои Ванҷ мардуми Ванҷ хуш омадед ку Сабрина натофтостай Сабрина дар беморхона бародарои азиз қуртобхона теҷе салом алейкум ва алейкум салом Лайло медиа хуш омадед бо ҳоли мега ки подписатсия кунед кучкар стоп Сабрина чо кадай брат камтара касал мазаш гирехтаги салом ай номи бачаҳои Нуробод акай кучкар хуш омадед мардуми Нуробод салом ай номи бачаҳои Фархор хуш омадед акаҷон биқаб миллионта лайка гап нест мардуми Ёвон раҳмат барои лайко салом мугам бода салом гу гап нест бародарҷонон Сабрина стоп гап нест кучкар чӣ хел чӣ бифаҳмем ки ту қатъи гап занем ҳоли ман номерома метум бародаро баъд чақчақ мекунем насиб боша акай кучкар ягон бор калкадӣ дар калонит не кадагӣ нестам 2005 сарма кал кадагиам писар ё духтар кучкарбой 10 лайк мондум як суруд бихон гап нестам азизи дилам Зулайхо ёри хушгилам Зулайхо бовар макун ки лазае аз ту вофилам Зулайхо бовар макун ки лазае аз ту вофилам Зулайхо кучкар яшо бихон гап кучкар ку рақс мекарди як ра чо кади кучкар я бхан кучкар рақс кун салом алейкум акай кучкар чо кадести апай Сабрина чо када сапаи Сабрина касал номеро тамом гап неста номерора мемонам ҳатман раҳат акаҷон рахат акаҷон раҳмат бу худованд шифот я Сабринаи хоҳари мора омин кучкар пир шида охайрам пир шидам чашмом дига намебинам ака алиҷон Сабрина чокада зинда бошӣ Сабрина чокада акамо мошин задаиша астағфируллоҳ кучкар Сабрина чокада касал бародаро ҳазор раҳмат дӯстони азиз боз ҳам як бори дигар хуш омадед ҳама каса бародаро барои дастгириҳо барои ҳама чӣ баҳри мо мекунед ҳазор раҳмат гули исмат худат ранги хари бобои қисмат кучкар брат ба ҷои қатъи шиштагием мега кучкар мучира бихон
چی را بخونم پیشی نعیم غریتی. سلام айноми кулобиё хуш омадед. Ай ҷаври чойбардорира чашмот намебинад. Хай акам хеле шогирд нестай ку шогирд дар хонашона. Эй бародар хуш омадед. Бошӣ акай кӯчкар як шери умбояхон зинда бошӣ. Умбо кӯчкар бошӣ зинда, худо дар корот баракат диҳад. Ҳазор раҳмат. Акай кӯчкар ягон бор дар тӯй задагиянад. Ман тӯй намегардум охи бародар, маро дар гиҷо мезананд охи. Байди кучи-мучиро бихон. Салом аз номи бачаҳои шаҳри Рязанскии област. Хуш омадед. Ассалому алайкум алиҷон, модарот соз шид. Худо ҳамаи модароро нигаҳбон бошад. Таҷики Содиқ Холов бихон. Ҳазор раҳмат Субҳан, ҳазор раҳмат барои дуо. Е дарди доруме зидарди дандон бадтарай. Челесто кай мешавад, насиб бошад мешавад, ҳамаш мешавад. Салом алейкум ай Москва, айноми бачаҳои Нуробод. Хуш омадед. Кӯчкар бачаҳои ту мебудум дар ҳамугаи як калпаки мошин медодум, бо далши мерафтум. Охи калпаки мошина медодум, ба ма бе калпак чӣ хел мегаштам? Салом ака, шогирд намегирӣ? Мегирем. Кӯчкар ганда мошенник номеро табугу. охи чӣ мошенникӣ кардам охи? Ман он номеро ман мемонам охи, гуфтум тамом охирда мемонам. Салом ай хӯрозон. Ози номер метавам дигар зан задан мегирем, баъд эфир мечаспад, баъд чӣ мешавад? Бефоида мешавад. Кӯчкар саҳнаҳои нав кай мешавад, насиб бошад, ҳамаш мешавад бародаро. Ака 12 кор задан ростай ҳо. Ака ҳамавақт дар эфири худут ҳастам. Ҳазор раҳмат манучаҷон. Салом алейкум кӯчкар созен хубен, телефони нав хай муборак. Раҳмат ман бевафо. Салом сози хуби. Салом алейкум хуби бачаи очай алиҷон стоп гап нестай. Салом и дафъа дар челленҷ Сабринара кал кан. Салом алейкум брат. Ва алейкум салом. Эй бародар, номеро тамон. Ман мемонам гуфтум акаҷоно, ман не нагуфтум ки ман мемонам, ҳатман мемонам. Ози не охирда. Салом алейкум акай кӯчкар, сози хуби саломатиҳо чӣ хелай? Ман яке мухлиси худат ба шумо пешравӣ мехоҳам. Ята шери ғарибӣ бихон илтимос. Шамолак мевазад бо барги гандум, мусофир гаштаюм дар шаҳри мардум. Мусофир гаштаюм дар шаҳри мардум. Шамолак мевазад бо барги гандум. зинда бошед мардуми ғариб. худованд ёру мададгори ҳар яку яки шумо бошад. Ака худаш я буқача ки дило мешава, ия дило мешава. Ким чӣ бало акаҷон нафаҳмидум гапта. Аюбҷон Тошев, ҳазор раҳмат барои суперчат. раҳмати калон акаҷон. Салом айноми бачаҳои Узбекистон, город Хуфар. зинда бошед. хуш омадед мардуми Узбекистон. Ассалому алейкум айноми бачаҳо Заргар кӯчкар. зинда бошед. Акай кӯчкар хоб намеравӣ шумо? Не инҷода мардум ба суперчат нависед, хоб мепарад дигар. Ассалому алейкум бародар айноми Ваҳдат Сити. хуш омадед мардуми Ваҳдат. Саломо як чӣ пурсум мумкина аст братан? Мунис бупурс, чизе мепурсӣ братанаҷон, фақат пул напурс, тамом. Ҳамаи чӣ мумкинай. Ай ман ҳамаи чӣ мумкинай пурсидам, фақат пул напурс братҷон. Сабрина телефон харид, ҳайф шуд телефон. Сабрина як телефони навум харидак. Хай ака бо худаш ози дар беморхонаи худованд шифош буда. Номерои акай кӯчкар 945 45 31. Салом алейкум кӯчкар, биги лайка якта бада барои модарҷоно бихон. гап нест, оли мехонем братҷоно. брат кай мугамбо кӯҷода мугамбо да кангирта. иншалло оли мебиёя як саҳнои нав ба нав мекунем. Салом алейкум шери нар ахшон 9 километр.
салом айнои бачаҳои мавлоно 9 километр хуш омадем бародаро. салому алейкум кӯчкар барои бачаҳои самара хонем. гап неста мардуми самара яктаи ба худо биқав гап неста ғиёсиддин кӯчкар сози хубист. бародаро як гаптон мегӯм, хафа нашавед. вақте ки ман эҷода як программа мондагим ки номи самандар мегӯен ё аққурат аюча мекунен, вай автоматически удалит мешава бародаро. як чизи мегӯм то автоматически удалит мешава. акаи кӯчкар сабрина больница душанбеда ховай ё регарда ховай да душанбе. акаи кӯчкар заргар омадагиё братани нар якта аз давлатманд холов бугӯ суруд ғазал гап неста. апай сабина чода акай алиҷон больницада акай як саломи закасное бутем. ассалом алейкум бародарони азиз, ина ма дар эфирам. гап нест ҳамакаса бародарҷоно. аюбҷон тошев ака ирӯз зодрӯз дорем, як табрик мекардӣ дар ғарибием да Москва. аюбҷон бародари азиз, зодрӯз муборак бошад. ҳамеша анамихе суперчатҳои бақувват бинависӣ. худованд ёру мададгору зодрӯз муборак бошад. ҳамеша сарбаланду хонаобод бошӣ. ҳеҷ гоҳ дар пеши дӯсту душман сари хам набошӣ. ба пеш аюбҷон зодрӯз муборак бошад. салому алейкум кӯчкар, ман аз ғарибӣ як хоҳиш дорам, як суруди ғарибӣ хоҳиши моро иҷро кунед. гап нест муҳаммадҷон мануче ҷумъа муборак бародарон. худованд ба ҳамаи шумо бародарои азиз сабру тоқат бита. иншалло дар ҳамин рӯзи ҷумъа ҳамеша сарбаланд бошем. ба пеш ака гап нест. муҳаммад содиқ кабутов раҳмат барои суперчат акаҷон. акаи кӯчкар мошинта 4 баллон роҳӣ кунам ай Россия брат. азизҷон ганда шери нарида кай роҳӣ мекунина марда гӯрин дар пеши нами қадар бародаро як суханизатсия кун. салому алейкум акаи тиграм, зинда бошем. салом акаи кӯчкар барои модаро бухон. ҳолӣ мехонам бародарҷоно як суруди модар баҳри модарои меҳрубон мехонам. ман дар ғарибӣ шуморо мебинам, асабом ором мешавад. ҳазор раҳмат. улянск душанбе. ҳамиҷа як ака ҳастай саломот гуфтесай илҳом клипот кай сар мешавад. саломат бошен, сарбаланд бошен. кӯчкар қатъи мугам бо дар челленҷстоп даъватш кун братан, тамошо кардам челленҷстопа қатъи мугам бо кайф кардам. насиб боша ҳамаш мешавад бародаро. салом кӯчкар, як навор қатъи ман мегзаронда бошӣ. сомон сити мегзаронӣ чӣ бане. зинда бошӣ алиҷон. биқаб лайка аз 90 ҳисориё 1000 лайк, не 10,000 лайк. зинда боше мардуми ҳисор. кӯчкар, як хоҳиш дорам, агар битонӣ мугам бора қатъи бигӣ барномаи дигар та мешавад. кӯчкар гап нест. кӯчкар ранги мугам бо иқа гап за. худоҷон тоба кардаме шерина. салом ба пеш. салом макс кӯчкар буқаи кӯча. ҳо шинохтае касе мара. мугам бо айбоварӣ биромад кӯчкар. хай акы одамизод дар ҳаёт хатогӣ мекунад. акай алиҷон шогирд мегирӣ серьёзно? мегирем. чӣ бане. ҳамин шогирде боша ки вафодор боша, ҳеҷ гоҳ айқафо гап назана, беҳтарин шогирде. салом алейкум кӯчкар, бетмен сози брат мешавам. раҳмат. телефон хариди ё не? бародарои азиз, чӣ хеле ки қатъи сабрина мо дар ҳамун барнома договор карда будем ки як телефон гуфтум ки мақсад ними пула ман метавам, ними пула ту метӣ. ҳатман ҳамихе корам шидак. парерӯз не дина харидем. дина рафтем, як телефон харидем. сабрина ними сума сабрина дод, ними суми дигара худам ина як телефон харидам. салом алейкум сози хуби брат кӯчкар. ва алейкум салом. ҳама каса хуш омадед. юсуфҷон хуш омадед. салом алейкум акай фирӯза акам.
ҳофизиро мерем? Не ака мо ҳофизӣ намерем акаҷон. Ака кучкар чува паҳлавон нашидӣ? Ман калон мешавам, паҳлавон мешавам, дар ватани худам чойфурӯш мешавам. Кучкар чанд пул гузарондан ғарибо. Бародаро, ман як гапи зур мегум. Вақте ки гуфтанд ки кучкар карта табмон мо туда пул рӯӣ мекунем, як телефони нав бихар. Ба номи Аллоҳ қасам мегум, ҳамун шаве ки бисёри баъд гуфтанд карта табмон, картара монду. баъд бисёриҳо гуфтанд ина 5000 рӯӣ кардем бародар, 10000 рӯӣ кардем, ина қасум айноми бачаҳо айни қамқа. ма гуфтум ки тезда эфира маҳкам кунам, гуфтум брам пула ҳисоб кунам, гуфтум тезда саҳар шава брам чӣ кунам, гуфтум сраза брам як телефони зур бихарам. Саҳар мерем дар банкомат 28 сомон гузаштагиай. шукр, зинда бошед мардуми ғариб ба пеш. Кучкар ғарибо. Нурулло, ина фаҳмиди, қиссаро фаҳмиди? Ма Али люберси сӯзи брат мешава братҷон, хуш омадед. Ман якта гир ҳазали соз барои подписчикот. Гап неста акай Алиҷон лабай. Акай кучкар ранги муганго гавзан. Акаҷон хиётии бихон. Чамчамачум ничумаҳо чамчамачум. Кучкар буху бага қати мугамбо. Гап нест братҷоно. Макс а бача аймара намехони кучкар хонесам кун номерота рӯӣ к баллонора рӯӣ кунум размери 14 мешава. Ношинам как раз баллонош 14 ба 175 85 ба 100 чандаям хеле айда. оли номероро мемонам братҷон. ина азизов гуфтеса ки 4 та баллон рӯӣ мекунам, ака бо шип дошта боша бо зур меравад. саломи гарм. Гап неста. саломи шинармо бародаро ҳамадонид. бародарои ҳамадонӣ хуш омадед бародаро. ранги худат вафодор боша. хай ака бародарои азиз, просто ҳар одам мужик дар ҳаёт шудан бисёр душвор айда. мақсад ки иқадар гапу чап айқафо и гуфти гапо як номардӣ айда. бигем як номардӣ. наимҷон як суруди нав хондагиай, як ғазали нав хондагиай. мегӯяд ки ба номардон салом кардан гуноҳ аст, номардонро ба санг задан раво аст. ба номардон салом кардан гуноҳ астей, номардонро ба санг задан, ба тавару ба пешаву ба лӯбойчӣ задан равост. Айюбҷон Тошев акаҷон аз сар табрик мекардӣ барои зодрӯз илтимос брат. гап нест Айюбҷон братҷон. бародари азиз, зодрӯз муборак бошад. 130 сола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ бародари азизам. ҳамеша худованд нигаҳбонат бошад. зодрӯз муборак бошад бародари азиз Айюбҷон Тошев. нависа ки заибат кардем қати каналотон билин. салом акай кучкар. ва алайкум салом. макс 28 сомон гузаштай. ба худо қасам мегӯм 28 сомон гузашта буд. акаҷон Антошка кани Антошка Ясмина Алиевна. Антошка дар хона шонаи барномаи мешиносӣ ё не намешавад дига. акира фақат Наимҷон пурсидан дар кор. тамом. кучкар барномаи мешиносӣ ё не қати ягон одами знаменититар кун илтимос. гап неста. ака Алиҷон шогирд мегирӣ серьёзно. маъруфшоҳ. номерои кучкар бетмен 945 45 34. баъди эфир занг занед ки эфир мечаспад.
ҳазор рамад акаи маъруфшоҳ, зинда бошӣ. Ина бародарои азиз, ина номерои ман. Илтимос бародаро, боз ҳам як бори дигар илтимос, баъди эфир любой намуд занг бизанед. Мугам боз зур челленҷ стоп кард ҳар дутона. Хай медонӣ ку Ҷаъфарҷон? Кучкарсозӣ ака ба пеш. Раҳмат. Ха, балоно ранги сум гузарона мешавад. Гап нест братҷон, ин бародар нависа ки балоно ранги сум гузарона мешава мегӯяд. Брат, салом Ӯзбекистон, Сариосиё. Хушомадӣ Фаридунҷон, бародари азиз, бародари ӯзбекистонӣ, ҳазор раҳмат, хушомадед. Салом созӣ акаи кучкар, ай прикол кун, гап нест, оли прикол мекунем. 185-65 размераш. Як суруди ғарибӣ бихон, дӯст зодрӯз дорум. Зодрӯзут муборак бошад бародари азиз. Субҳон Шералиев. Балонаш 14, да дискоҳош баданаландӣ. Чӣ? Байча. Якта байди падар бихон брат. Ака бародарҷон, суруди падар. Падарҷон. Намедонам. Салом бародар, ман як хоҳиш дорам. Фарзандам зодрӯз дорам, маъюбай. Ма дар ғарибиам. Мехоҳам шумо ба Сабрина табрик ниша. Агар хоҳед, ман пулша роӣ мекунам. Як торти калон гирен, ранги меҳмон нохонда. Розӣ бошӣ ака. Иҷона ки намедонам ин ному чӣ хели номай акаҷон. Худованд фарзанди шуморо соз кунаву зодрӯзакаш муборак боша. Иншалло ба по бихеза. Худованд нигаҳбонаш бута, худованд сабрш бута. Ами қадар бародаро ки дар ҳамиҷо ҳастанд, дуогӯ ҳастанд ки фарзанди шумо ба по бихезаву ёрдамчии шумо боша. Бародари азиз, шумо адресро роӣ кунед ва бигӯед ки каяй зодрӯзуш насиб, иншалло, по возможност мо мерем. Анаму байди номардира Наимҷон бе манияй кучкар. Чӣ ба? Кучкар ба овози баланд як бор калуч бугӯ. Калучи 8-ай, 20-ай, 40-ай. Дигасозӣ мешавад. Раҳмат Шарипов. Кай ответ ба Сабрина метен. Насиб мешавад. Дигасозӣ мешавад. Раҳмат. Салом аз Зоира табрик кун. Зодрӯз дора паго. Чӣ? Зоира. Зоирҷон, зодрӯз муборак боша брат. Бихон брат. Гап нест дигасозӣ. Як суруди ғарибӣ бихон, зодрӯз дорум. Гап нест. Кучкар ба овози баланд. Гап нест. Акай кучкар ма ташогир. Гап нест. Зинда бошен ҳама каса. Акай кучкар айноми бачакҳои Шуробод. Хушомадед. Кучкар ба овози баланд. Акай кучкар ответ кай ба Сабрина мети. Насиб мешава. Ҳамаш мешава бародаро. Акай Исломҷон мешнаси ё не, даъват кунед. Исмоилҷон. Гап нест. Барори кор шумода. Ҳазор раҳмат Муҳаммад. Прикол кун. Гап нест. Тел чӣ хел шуд? Тел тамом бихон брат. Акай Исмоилҷонро даъват кунед. Гап нест. Акай кучкар гапа киҷо меёвӣ? Гапа китоби гап. Акай кучкар я байди Диана бихон. Диана бихон. Салом бародар кучкар айноми бачаҳои бобои Раҷабалӣ Қараболо Сити. Хушомадем бародаро. Хушомаден. ҳазор раҳмат барои суперчатҳо бародарои азиз. Раҳмат. Ҳамин суперчат нависам бигирӣ. Агар ку эфирам часпондане. Акай кучкар ба бачакҳои Гулзараги Танобоӣ ноҳияи Темурмалик чӣ гуфтанӣ? Гуфтанем ки ҳамаша сарбаланду хонаобод бошен. Худованд нигаҳбонтон боша. Акая Мусафед дар Санкт-Петербург зодрӯз дора. Я табрикш кун.
пирумшо ном дорад. пирумшо тағоҷони мо 100сола шавен, баъд аз 120солагитон шуморо заизнасливни биқапанд, маҳкамтон кунанд. худованд нигаҳбонтон бошад. зодрӯз боз ҳам як бори дигар муборак бошад. брат кучкар салом барои бачаҳои ғариб як суруди девона бухонеким. Девона девона шудам ай масти байрони ту, девона девона шудам ай девона. салом акай кучкар, як зинда бошӣ, зинда бошен, сарбаланд бошен, гап нест, ҳазор раҳмат. номи аслӣ чия кучкар? Алиҷон. Ака айкиҷоя телефонтон рӯи ака айкиҷои я телефонот рӯи кунум. Ака телефон акози омаданаш камтар қиндай. Амра сумша рӯи ка ака ма қабул ка мекунам ша инҷа мерам телефон харидан мегирам. Салом сози акай кучкар прикол гап нестам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ва алайкум салом акаҷон суруди кучкар ту помӣ рафтагӣ мақсад. салом боз ҳам як бор дигар ба мардуми Бадахшон. ягон бор рафтагӣ нестам, неки мехоҳам ки як бор бирам, як бор. салом алайкум бародарони ғариб, канали нав ҳастай. акай кучкар шаҳрёр чӣ ба дигар суруд намехонад? хондаеса ку як-ду сурудҳои нав кадагай насиб боша, оли пешкаши шумо мегардонад насиб. Сабинара ответи хуб бити, ягон краскаи блондинскира дар сараш боша, гап неста. салом аймугам. ва алайкум салом. акай кучкар айноми рабони Камаров я салом гу. айноми рабони ба бачакои Камаров салом. ассалому алайкум бугу зур мекунӣ. ассалому алайкум гап нест брат. вохаҳа кучкар братан прическата ранги тоҷи хурус кун ганда мезебад. таволи мекунем сомон сити барои бачаҳои даруни зиндониҳо яктагӣ мардуме ки дар дӯстони азиз гуфтум ку ҳамин номерҳоро метиҳем. шимоз фақат баъди эфир занг бизанед, ҳатман ман ҷавоб мегардонам бародар. ҳозир дар эфир занг мезанед, бовар кунед эфир мечаспа, эфир мардум мебурӯянд. Мариям Ибрагимова. кучкар изо намекашӣ? охи ман чӣ кор кардам ки изо бикашам? тоба тоба. ту худат изо намекашӣ Мариям, ту худат изо намекашӣ. ака картошка киҷо шид? картошка рафтага ягон прикол кун ака гап нестай. мусо ба овози баланд як бор биханд бетмен. нахонди брат, морам мухлисем ва хондестем братҷон. салом аз номи бачаҳои Джиликул. хуш омадед акай кучкар. интернет систай чи? не интернет соза акаҷонон, не просто ку дар эфир вақте ки занг мезананд мечаспа, охи эфир мардум мебурӯяд. ассалому алайкум акаҷон. ва алайкум салом. гумша аҷина. охи Мариям худованд тура ҳидоят кунад. инами қага ба ту гуфтанем. аз номи ғарибон, аз номи ватан берун. хуш омадед. сози хуби саломатиҳо хуба акай кучкар. бихон брат, гап неста. инамҷа як кас пайдо шуда, просто насиҳат кардеса. ира як кас неста ки хича як насиҳат куна. ира просто як насиҳат куна. баъд оҳиста оҳиста мефаҳма, чира мефаҳма. бо мора мега ки гумша аҷина. о аҷинаи шави сей. зафар продуктион. салом гарени бачаи дилкушоди. гап нест умарҷон. ака ма беҳанон дарам, дар куҷо бурам? чи? ака ма бехонаву дарам, куҷо бурам? рост масҷид акаҷон. ма ҳаҷ бурам мебарам та. гап нест умарҷон. шараф. иншалло гуфтагиёт бишавад. салому алайкум акай кучкар. хоб надорӣ чи? не Зарина Аслидинова. не апаҷон, инҷа бедорум ку, инҷа чахчах кардем хати бародарои ки дар ғарибиянд, бародарое ки дар Тоҷикистонанд. кучкар ягон
дузи кадагӣ дузди ово кадагим чӣ бане? Салом кӯчкар сози тенҷӣ брат мешава раҳмат созе нағзе накаҷон коро нағза мешава иншалло соз хубен акаҷон мешава ҷавонон теҷе салом алейкум кӯчкар бэтмен ваалейкум салом са насиҳатш ма насиҳатш менам я насиҳатш ки инаму Мариям ном доштаеда амро як насиҳат ки раббони худат я насиҳатш ки салом алейкум ака шаҳри Москва район Краснодарский хушомадед ҳамин сайти моро дастгирӣ кунед гап нест апаш камтар бидав кӯчкар гап неста биё ман насиҳатш кунам ҷавонон тв биги я насиҳатш ки ман насиҳатш менам ака насиҳатш ки раббониҷон кӯчкар чӣ бад даимо ҷавоб наметиҳӣ охи бародарои азиз ман телефон надоштум ҳама медонист ки телефон надорам ина бародарое гуфтанд ки номерои картатамон пула дуроӣ кунем телефон мехарем картара мондем 28 сомон гузашта рафтем як телефони 28 сома гирифтем ба зинда бошӣ кӯчкар ман мухлиси шумо ҳамаи саҳночиётонро тамошо мекунам дар ғарибиам акаҷон зарина аслиддиновна ҳазор раҳмат апаҷон саломат бошед салом акаи кӯчкар биханд акаи кӯчкар я байди хона илтимос гап неста шаҳноза бурҳоновна ту гап зад ки чӣ суруд бихонам ман мехонам ака созӣ мешавад салом ака ваалейкум салом мурғи муганро дузидагӣ ака як мурғ дошт ки ман ӯро дузида будам бародар номам Илҳом гап нест Илҳомҷон будро ё сайти ман кӯчкар русӣ гавзан қатимон Привет, всем привет, дорогие друзья, я вот Кучкар Бэтмен, сижу, спад нету, вот с вами Лакидагонский, как вы знаете, я русский четкий знаю, по-братски знаю. Салом алейкум ва рахматуллохи ва баракатуху. Зинда бошен, хушомадем, бародарои азиз. Ҳама каса Кучкар русский гавза гавнет. Вот гап нету, брат, гап нету. Я вот русский говорю, да. Барои Шаҳноза хон акаҷон илтимос. Шаҳноза ҷонумей, нури ду чашмонумей, вада бите кай мешӣ, ту меҳмонумей. Спасибо, Шахноза, вот эта песня для тебя посвящался. Спасибо, спасибо. Зинда боши ҳамеша, сарбаланд боши. Гавнес, касоти Мариям рафт чорни список чӣ бало. О, бародарои азиз, вақте ки касе ки гапи зиёдӣ гап мезана, резка чорни список мерава, худаш дарак намеёва. Вай худаш нависан мегира, хиёлаш ки ганда бисо гап рафтса, леки вай мада намеёя. Вай безеб. Акаймуна маъруфшо гап нест. Суруди падар хон ака. Ака Наҷиба салом бугӯ. Гап нест Наҷиб. Кӯчкар барои чӣ телефонта як духтар шикаст? Хай, охи як бозӣ буд, як духтар шикастш буд. Гап нест, бародаро, ҳамеша сарбаланд бошен. Раҳмат ки ҳастен ва дастгирӣ мекунен. Зинда бошен. Кӯчкар ман арӯс магум кадам ку оғилтона бин амуҷада вой хебра я оғила бими куд амуҷа намуша бу чида ичка суперчат наменависа умаҷо охи худат ки нанависи мардум айгиҷо менавис охи худат бинавис дигаро ёд бигирам бо охи ту бинавис ва ёд бигирам да теле чӣ ду тел дорум мегӯм якташа роид кунам айкиҷои ма да ҳами душанбеям некин ганда қаҳрут кард хай ака вай телефона ки уда ӯ телефон тамоми чизи ма дар ҳамун телефон буд бад қаҳрм намекунам хе вай қаҳрм кад охе нахонди брат гавнестай салом алейкум брат нар ба пеш зинда бошӣ брат гап неста саидчо шаҳзод сем салам о дидем бародарои азиз ина бародарои азиз ай ютуб ма даст ба суперчат менависанд ай ютуб худаш
салом алейкум брат, ягон прикол гу. Дидӣ бародарои азиз, ютуб и Америка дайда, дар Америкай, неки шумо бибинед ки ба забони тоҷикӣ қадима гап задеса ютуб. Неки бо ба суперчат менависа, нигоҳ ки чӣ нависа. Салом алейкум брат, ягон прикол бугӯ. Дидӣ? И чӣ хеози пешравӣ. Қатӣ кучкарбет медаши американсои ютуб, қатӣ тоҷикӣ гап мезананд. Зинда боши ютубе. Ҳамӯ бозита медонистӣ, пешакӣ медонистӣ, телефонта мешкананд. Агар ки ман медонистам ки телефонма мешкананд, ман дар кисам калуш мемондум. Акай Али барои Шукрона хон суруд. Шукрона, о Шукрона, тезтарак шу бикӯ Шукрона. Акаҷон, ҳамин номеромда бинавис, як идея тенҷ дорум. Гап нестай. Салом алейкум из Красноярск. Добро пожаловать. Акай кучкар, приколои курбақада гап нест. Гап нест. Салом алейкум брат, кучкар биги дега. Дег. Ҳоким, спасибо за суперчат братҷон. Ина биги айноми теҷе ҳоким. Раҳмат. Шаҳноза Бурҳонова. Акаҷон саломатӣ боша, телефон пайдо мешава иншаллоҳ. Ҳазор раҳмат Шаҳнозаҷон, чӣ бане. Акай оила чӣ? Олира хоб бурдай. Олира кия? Акай кучкар ҳамин сайти маро дастгирӣ кунед. Класс кучкар пли телефонша кор кунад. Шаҳзод гап зад худат Шаҳзодҷон, бо худат бачаи шаҳрӣ мефаҳмӣ охи. Ба пеш теҷӣ. Ассалому алейкум брат, ба пеш братва. Зинда бошед. Али Сатторов. Ассалому алейкум. Аз номи бачаҳои Данғара, деҳаи Ғарғара созед. Саломатиҳо хубанд. Мардуми бекор, хуҷаи аз хоб безори Тоҷикистон. Я причаткаи бокс роид кунам. Роӣ кун Умарҷон. Байди ҷонумеро бухон кучкар. Ҷонуме, нури ду чашмонуме, ваъда пате кай мешӣ мемонуме. Ҷонуме, нури ду чашмонуме. Байди ҷонумеро хон. Кучкар оилат рашк надорад бо Сабрина. Сабрина дар ҷои хоҳар май, ҳама медона, зану медона, мақсад шушам бо мо дӯстай. Ҳама медонад ки мо ҳамун вақташ ҳамчун ака хоҳар омадагем. Кучкар байди китайски бихон. Китайски тез шукна. Кучкар брат байди китайски бихон. Гап нестай. Неки актёри дӯстдоштаида. Умарҷон Шараф. Ҳазор раҳмат братҷон кучкар. Шукрона қатӣ овардам бугӯ. Шукрона какат овардам. И как шабуху бо қайдигам ёрум. Кучкар бояд китайски бихон. Гап нест савол мехонам братҷон. Бародар гапҳои бемаъне назанед. Маъқул набошад, надуред, ҳақорат накунед. Бародари азизам Саид Сияров. Ғамша нахӯр бародари азиз. Иҷа ҳамин хелае ки ина бародаро ҳар як ҳақорат куна, хеле лингоша мекашанд, сини ус мебаранд. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед бародаро. Ака номарда навис, як идея тенҷ дорум. Номро навис, идея гап нест. Чӣ ба аймара намехонам. Ҳамаро хондесам. Ғариб духтари тоҷик. Зинда бошед кучкар медия. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Овозот ганда тенҷай хаста набошӣ. Умарҷон Шараф. Ҳазор раҳмат. Салом алейкум. Саначоҳот кам шидестай. Мешава, насиб боша мешава. Салом аз Германия. Ҳамавақт ҳамакаса хубед.
акай кучкар ба пеш. Раҳмат акаҷон. Невр теҷеке акаҷон номеро навис ирак идея зур дорам. Гап нест инам номеро мондест я номероро ҳамунҷоро баъд охира бинависа. Кучкарбет месози хубӣ мешавад. Раҳмат Ралик Рамик. Кучкарҷон қатъӣ Кучкарҷон какат овардам и какша бихӯ я таи дига меёрам. Гап нест зинда бошем бародаро. Брат як суруд бихон ки хомон бара. Гап нест. Аллат мегум аллае алла деки як суруди модар бихон. Гап нест. як суруди модар меган ҳозир бихонам. бо ҳамин суруди модар мехонем барои шумо бародарои азиз. یادارم مادری غمخوار و خوش گفتارا هر کی باشد صاحبی عقل و تمیز مادرش را دایما دارد عزیز. زنده باشین. در دهن سمندر گوهی گو انداختی. همه خیلی آخی نابود ببرداشتم. زنده باشین. کوچکر میگن تاقی موگم با گوشته راست نه تو بخون من رقص میکنم. گپ نیست. کوچکر جان مرا بکشد در آواز جیگرام میسوزد. گپ نیست. یک بار دیگه اینامی انصاری با بچه‌های کمرو سلام بگو. لایک مونه آخراست میگه چرا لایک نمیمونه. دستگیری ما پیشروی شما بهترین ویدیوها را انتظاریم. گپ نیست. کریموف دولتیار سلام علیکم کوچکر جان. تخمینا 84 خوش آمدین. گپ نیست. اکای کوچکر غریبی بخوان. گپ نیست. کوچکر یک افندی بگو. گپ نیست. سلام علیکم و علیکم سلام. یا کوچکر سابرینا تلتا خرید بابا سابرینا خریدک. همین سرودی مادر تنج خوندگی خدا برکت بوده کوچکر. گپ نیست. یک برادر زنگم زده بود گفته بود که اکا ما مقصد که دستگیرید میکنیم همین سرودی مادر یک کلیپ بکن خودت بخون. همین سرود چون خودت بخون ما دستگیرید میکنیم همین را مقصد که ببرور. خیلی اکا گفتم که گپ نیست. اکا گفتم یک دستگیری میکنه سرود هم میبروریم. خیلی حالی هم برادر بخیالم دیگه نه نوشتک دارم خیلی شیدک. حالی خیلی نصیب باشه روزهای نزدیک کوشش میکنیم که همین سرودی مادر خیلی یگان برادرها باشن دستگیری کنند. حتما یک کلیپی بهترینش میکنیم بعد پیشکش شما میگردونیم. کوچکر خطا بقدر نکن گپی هر خیل گپویا بیمانی را نگو. من یگان گپی بیمانی نگفتم برادر عزیز. من فقط اینجا خاپم که صاحب چی صبحانی کال که جای شده است کوچکر شاید در همی جا اکو کم اکا جان اکو جای خوبودیان میشید. کامیل اکا جان اکا کوچکر کمپوت شکلات میوگی شما ایجا без ягон катагӣ зинда бошен. ҳама каса ба пеш. сайчо гап нест. радной бугу ягон прикол та бирем хошем. раби ютуб дидем бародарои азиз. ютуб чӣ хел зуре ки ҳам ба суперчат менависа ҳам тоҷикӣ гап мезана. як латифа мегӯм бародаро. короче хеле хито медонем ки ҳозир аблавай да як бачак биромада рафтеса ки ду аблавчик дар ӯ парай раисудаге. баъд мега ки мада мега ки чӣ
мега ки як нафар нарасидеса, мега план буд шо, мега агар план буд нашава, мега ганда мега ай курсро мекунад. Мебинад ки як бача ай ӯ параера ина ӯ тарафи глистон ӯ тарафи ай тарафи магазини сафаравӣ буромадагиай рафтесай ки хати дадас хатиш як гудаки дигар рафтесай баъд меқапанша меқапан ай риментиша ку бо хахто медони чи меқапан ай римент ай пушт меқапан линго дар осмон дар замин мекара мешавад. Бача мега ки хизмат кардаги мега ки не не хизмат карда тамом мери хизмат мекунӣ мега як бесен як дақиқа маро гӯш кунед охи мега чия мега ки ман яка писару маро гиҷо мебаред шумо мега ту яка писарӣ мега ҳо яка писару чӣ қадar казат мекунӣ ки ту яка писарӣ мебурора коғазакша инҷа мебурора ай кисааш мебурора мета мега ина яка бихо ихе нигоҳ мекунам нигоҳ мекунам мега рӯҳаки ту сафед рӯҳакат баъд мега и коғаз мега и справка мега ай ҷои истиқоматае ку ба худо қасам акаҷон ман ира намедонам ира акам туғрӣ кардагиай мега ина и додарам шоӣ бача яка писару мега бо номерота навис гап нест ангарҷон шакакона бачаҳои масҷон салом инами бародаро мунавваршо номер нависесай инами номерои хидмат бародаро шумо фақат метавонед ки баъди эфир занг бизанед мо бачакҳои ғариб аз саҳар кор рафта дар кор шаб ба хайр акаи кӯчкар ба пеш гап несай раббониҷон ҳазор раҳмат братҷонам шаҳноза бурҳоновна як мардак дар дасташ сӯзан дорад разведка сих мекунад ки свет мезанад ҳушуш меравад баъди чанд қабл бедор мешавад тарафи разведка мегӯяд ки хубут кардум сухти сихт кардум нозанин зинда бошен кӯчкар созӣ мешавад раҳмат несту ай шербачаҳо зинда бошен маладес ютуб thank you диден итсиша дига уже англисӣ гап мезанад барое ки ютуб маладес айда вообще маладес салом кӯчкар зинда бошен салом акаҷон созӣ мешавад раҳмат ҳамеша сарбаланд бошен шаҳноза бурҳоновна раҳмат барои латифаи беҳтарин имрӯз дидум брат дар гарадок дар гарадок будум ҳамн мошин вайрон будак ҳамуҷа мошина созкунӣ рафта будем салом айда чаро бо сех шомадем биё рафтем сайру тамошо салом айда бачаи восе ака ҳамон баъди акай ролик барои бефарзандон тайёр кунед кӯчкарҷон ҳаким худованд ҳар як бефарзанда фарзанд бита иншалло ба хости алло дуо мекунед ҳар як оилае ки бефарзанда худованд фарзандшон бита омин ҳами шӯртона я бихонед ай чилу шаҳноза ҳамеша сарбаланд бошӣ илоҳӣ акаҷон гап нест шаҳнозаҷон раҳмат як байт бихон акаи кӯчкар гап нест мехонем олӣ салому алайкум акаи кӯчкар челленҷ кай мешавад рӯзои наздик салом созӣ ака мешавад дӯстон канали моро дастгирӣ кунед алиҷон созӣ занг задумта нагирифтӣ як соат пеш дар эфир будум охи кӯчкар маҳмуд саломат гуфт содаи дамастҷо мешавад саломат боша маҳмуд ака телефон харидӣ ҳо акаҷон ҳам кадли мана як реклама накард салом айноми бачаҳои санкт петербург акаи кӯчкар додар як саволо хон кӯчкар додар як салавот хон гап нест салом акаи кӯчкар ва алайкум салом дӯстони азиз ташаккури зиёд барои суперчатҳое ки менависен ҳазор раҳмат
салом алейкум акай кӯчка, салом, дуруди бепоён. Айноми бачаҳои Данғара, коргар дар Кормонай, дар Москва, дар шаҳри Одинцова. Дӯстони азиз, ина як бародармон азиз Негмат мехоҳад ки касе ки дар Москва мехоҳад ки кор бикунанд, яъне ки кор надоранд, ина марҳамат ба ҳамин бародармон муроҷиат кунед. Одинсовада кор будай, иншалло соҳиби кортон мекунанд ба хости Аллоҳ. Суруд заказ кунем мехоҳӣ, ёрдам мекунем та кӯчкар. Чӣ ба не, шумо заказ кунед, ёрдамшам бикунед, чӣ ба намехонем? Мехонем байди модар та бихон бародар. Гап нест кӯчкар, хол надорӣ? Хол не, оли ака чӣ хеле телефон харидӣ? 8+. Акай кӯчкар якта барои бачаҳои Чапаев байди хон, ака гап нестай? Бихон додар, гап нест. Салом ай ғарибӣ, ҳама каса салом бародарои азиз. Номи канал салом алейкум, ҷошиди челенстоб чишид? Челенстоб мешава бародаро, мешава. Акай кӯчкар шаб бахайр. Равониҷон шом бахайр. Салом алейкум сози танҷи кӯчкар, бетмен мешава раҳмат. Салом акай кӯчкар, зинда бошӣ, мухлиси хитем. Гап нест. Зайнаб Саликова, Зайнаб хушомадед. Мада кор дар кор, номерота бинавис. Ина Ҷаҳонгир нависад ки мада кор дар кор, номерота бинавис. Марҳамат бародари азизам, номеротона мемондед, бародаро муроҷиат мекарданд. Ака номерои Фараҳноз Шариф овара, чӣ хел ёвем, як хизмат кунед. Салом алейкум акай кӯчкар, зинда бошӣ шер. Конкурс теҷи хушомадед. Акаҷон як бор хон ҳамин канали маро дастгирӣ кунанд. ютубе ай Америка нависесай. Мақсад дар як суруд аранжировка мерава, баъд дар студия бояд записиш кунӣ. Хай ака шер ки худаш тайёрай, баъд мегуфти гапҳо, баъд клипша мекунӣ. Обши меравада ягон 2-3 ҳазор сомон мерава. Салом ака сози Шаҳбоз, хушомадӣ. Зайнаб Саликова, акай кӯчкар, челленҷ стоп каяй насиб боша хоҳаракмон ай балница бубуроя, яъне ки Сабрина ҳозир дар балницаай, бубуроя насиб боша мешава. Кӯчкар Маҳмуд мегӯд ягон кино нестай, иштирок кунем мегӯд. Шумо мегӯд ки вайба мо оли кино кунем, ҳой мегем. Ака номерои Фараҳноза. Салом алейкум ай Германия ғариб, бачаҳои тоҷик 10 нафар салом гуфтесиянд. Маъруфҷон теҷаке 2000-ум, ҳамашона салом бугӯ. Айноми кӯчкарбетмен, худованд нигаҳбонтон боша, дар ҳар куҷои дунё бошед. Мақсади эфир чия? Чум ака худо чӣ гуфтеси? Акай кӯчкар созӣ мешава раҳмат. Кӯчкар ки как самум клеточную. Салом алейкум ай бачаҳои Врановиче, Московская област. Акай кӯчкар Бетмен хушомадед. Як суруд бе клип чанд сум меша заказ кунем? Як суруд бе клип чанд сум меша заказ кунем? Ҳамин 1000 сум мепарида. Акай кӯчкар челенстоб кай мешава? Мешава насиб боша. Хоҳаракомон чӣ хел касал шудай? Як камтар маззаш гирифтагӣ. Акай кӯчкар дар челленҷ стоп дар рӯи Сабрина рӯған қатӣ кӯмир шакен, зинда бошед. Гап нест Зайнабҷон. Кӯчкар биги дега, кӯхи ҳами дег. Акаҷон чӣ хел бо суперчат нависам ай Тоҷикистон. Ай Тоҷикистон намешавад ба суперчат нависта. Ака зинда бошед. Ҳамвақт ҳамин хел шахсияти бузург монӣ. Ака 1000 раҳмат. ҳаки мардумӣ не калкан.
خدا شفات یا امین آمین. سلام علیکم علی جین علی خوش آمده. زنده باشین، سربلند باشین همیشه. سلام رسانه شفات یا اپای سابرینا را گاب نیست مسلم. سلام آقا علی جین خوش آمده. ای گاوه مقصد افیر تا نفهمیدم. باید چی شب بفهمی اکا تو مرا بگو. باید چی را بفهمی تو. خدا شفات یا سابرینا را رحمت امین. همینجا یا شاگردمون جامی فوتبال بازی کرده است. اینجا فقط بازی است. یا 20 گل زیاد خوردک بگیم دام بودم. یا 20 گل داده نه. چند تا؟ یا یا فقط بوی میتونه، فقط بوی میتونه. یا چی بوی میتونه دام یودم. خودم کو با بیزه میبرمشه. گنده بیزه میبرم بوده کمان. ولی مشق کرده است. آباد باشه که کشکار. خدا شفت یا بینر گاب نیست هزار رحمت. آباد باشه که کوچکار رحمت کوچکار بک من سلام علیکم و علیکم سلام اکا کوچکار همو وعده کدگی نگفتی کدام وعده کدگی اکا جان سابینا چو کده سابینا کم تارک مزاج گرفتگی انشالله بخواست الله ساز میشه باز با صحنه برمیگرده و باز چلنج صبح دوام میتیم. اکا ساعت چند در تاجیکستان ساعت چند یا ببین کوچکار همین شاگردا بگو با سوپر چات بنویسم. کوچکار همین شاگردا دا بگو با سوپر چات بنویسن. خیلی ختم بگینشون اکا بنویسن. خدا شفات یا فرزندتون رحمت. و اکای کوچکار انتوشکا کارتوشکا کنی و خونه شونده یازی گاب زنکو گاب زدستن کو اکای کوچکار ها بچه عینی سلام علیکم از شهر یکترینبورگ با پیش برد. گاب نه سلام علیکم رحمت تشکر زیاد اکا جان یک سلام یک سوال چی با رافائل اینقدر گپوی قبیح میگن. رافائل اینقدر گپوی قبیح میگن برات زبرات. من نمیدونم اکا جانو اکا من نمیدونم برای چی. کوچکار بگ من سلام و علیکم سلام اکای کوچکار همو وعده با وفا نکردی کدوم سلام شما خونتون در نیستین جای کارتون در جای کارم. سلام علیکم سازی کوچکار میگن کیه کوچکار کوچکار میگین کیه کوچکار واه ای چی بخورالی میرزویف واه دادانی واه سابرینا آمین خدا فرزنددارش کنه آمین آمین. شب بخیر خوش آمدین سابرینا کدام نیدا دیدن همین ادلینی چی بودم اونجا کی رودم دارم. کوچکار پیشنیاد رنگی بایدی کوسیم جان آکاتا آوردم. کوچکار پیشانید رنگی دگی مووری چی با ایما جواب نمیتی. نکی رنگی ما میخونده مکتب خوندگی ای خیلی که من مکتب من اچکیون است پروس اچکیون کو و کسی مرده که سوپر چات بنویسه افسوس ما خودم در تاجیکستان همیشه با سوپر چت نوشته. سلام علیکم کوچکار بیت می و علیکم سلام اکا توی دقتی موگم با چند سم زکس میگیرین ما نمیریم توی اکا. سلام علیکم کوچکار با پیش رحمت. سلام علیکم کوچکار بیت من ای غریبی خوش آمدین سامان است. سلام علیکم کوچکار اکا چی دی خدا فرزنددارش کنه سوق سلامت گیره هزار آمد یه رو ست کوچکار با فکرم خود داری برا خوک گاب نیست تاجیکستان با پیش کوچکار باید چلنج stop هم خون سابرینا stop
چله جای تو نمیدانی چی گپای داری جا برنامه ای ما و تو پریکول تنجای در درونی ماشینی رنجای. دوستان عزیز روزای نزدیک این کلیپش میبرویم. برادر اویلادور هستی اگر داشته باشی چه خیل قبول میکنن هنری شما را. ولی جان برادر عزیزم ما را دیده و دونسته گرفتگیاند. مقصد که ما با جا کردگی نیستیم که ما депутатем یعنی که یگان کارمند یگان کلانیم خیلی گفتگی نیستیم. ما یک بچه که گفتی گپا عادی اینمی کارم فقط چای فروشی و اینمی ویدیو سیونکا کنیم اینمی گپ تمام. کوچکر چند تولد داری؟ چند تولد داری؟ 7 8 تولد دارم دما. همو وعده کنگی کو قاسم جان какат овардум маём деҳқонбача. қосимҷон какат овардум и ханҷабиху бо пагаи дига ягонтаи дига миёрумта. салом алейкум ай тарафҳои ғарб. ака барои дигаи суруд модарро хонед илтимос бо илтимос гарени маъқул шуда суруди модар гап несай. насиб боша рӯзҳои наздик ҳола ин бародаро як ёрдам кунанд ҳамин суруди модарро клипш мекунем мебурорем насиб боша. аз ин бачаҳои падолуски чӣ кораи братум? ман ҳеҷ кора нестам. ман намехеб просто як бача ки одим инамиҷа мешинам бекорум яхе мешинам ака нами эфира гирён мекунам нами бародарода салом мегум инам бародаро медоянд саломи мара алек мегиранд яхе мешинем чахчах карда ака инам хеле мада акаҷома номи ами ака чӣ буд? чӣ кораи братум меган баҳоралӣ мега ки чӣ кораи братум? ман бародарам мегум ки манам хеле бачаки оддӣ инҷа мешинам ака мешинам. салом кӯчикар аз номи бачаҳои падолуски салом алейкум бачаҳои зинда бошӣ брат баракат бар касбу кортон ва пеш. ҳазор раҳмат валиҷон. ана кристиан роналдуро фанатш омадаст. салом алейкум сози хуби ака рости гап ҳамеша пешравита хоҳонам ва иншоалло барам теҷе вомехӯрем просто простой инсон метовӣ. ман метовинем конкретни простой бачаак чизеро ёфтам мепӯшам чизеро ёфтам мехӯрам. леки зур хонди суруди модар камтар шаб бихон. гап нест ами хонум. салом алейкум кӯчикар медонем бобои кӯчикар дар тӯй баррандагӣ мекунӣ не неки акаи кӯчикар барно духтари холам акаи кӯчикар барно духтари холамон зодрӯз дора байди челленҷа мехонед. барно зодрӯз муборак боша. ҳамин суруди челленҷ баҳри шумо. сабри барно ҷон стоп челленҷай ту намедони чӣ гапай дариҷа барномаи маву ту приколу тенҷай дар дуруни мошини ренҷай. илтимос суруди модар бихонед. гап нест бихонед. кӯчикар номи бачаҳои тавидаро гап нест занҳо ба гап нест. ман мухлиси шумо ҳамеша ба пеш. раҳмат шодмонҷон ҳазор раҳмат хуш омадед. чандсолаи гап неста. умуман илтимос бихон суруди модар гап неста. исмат мегӯяд ки як суруд бихона гап неста мехонем ҳамаша мехонем. нигина шарипова телефон хариди? харидам акам асоси мо бачаҳои роғунем саломат мегем аз номи умед. умедҷон ҳазор раҳмат бародари азиз хуш омадӣ. ютуб ина бо як суперчат карди нависад телефон харид. ассалому алейкум аз номи бачаҳои растово надуну хоб дори чашмот шуда гап нест саломат бошед. акаи кӯчикар мара шогирд мегирем. ҳамин як суруд калаи мада менависумта дар ватсап пага. гап неста ютубе
ютубе гап нест бародари азизам, банавис ҳатман ҳами як суруди модар, ҳами бисёр бародарои ғариб илтимос кардастанд ки ҳами як суруди модар клип бикӯ бубурор. Насиб боша ина бародарои азиз, ина бародармон ютубе мехоҳад ки як суруди мара ба кала бигира, ҳамин суруди модарро пешниҳодш мекунем, насиб боша клипш мекунем, мебурорем. дар ин дунё на ман монам, на он монад, на он султон бимонад, ҷовидон меҳру муҳаббат, хуби инсон бимонад. Гап нест, брат за брат. Салом кӯчкар бачаҳои Нижний Новгород, раҳмат. Гап нест, худат барори суруд модар. Гап нест, ина Умарҷон насиб боша, ина бародармон ютубе мехоҳад ки ҳамин суруди мара дастгирӣ кунад ва беҳтарин мешавад. беҳтарин кай ответ мешавад? Ответ насиб боша ҳозир Сабрина дар беморхона бубурая мешавад. Салому алайкум кӯчкар бедмин, аз номи бачаҳои Қирған хуш омадед. Баҳриддин Одинаев. Салом алайкум братан кӯчкар, чӣ ба телта нагирифтӣ берат? Ман шумода як падарка доштум, телта шикастан, ай номи ма якта А51 падарка мекунам. Кай охи падарка мекунӣ Баҳриддин? Кай? ё сум шарои ку охи братанҷон, ҳаминҷа бихарем шохи реска бо ягон тага. Салом ва пеш салом апаи Сабрина, чӣ хел чо кардай? Муҳиба Раҷабова просто як камтарак бемор шидагиянд, иншалло ҳамаш 100% мешавад. Салом кӯчкар, шумо фақат дуогӯ бошед. Аз номи бачаҳои ғариб ҳурмат шумода брат бобо. Зинда бошед умедҷон. Як ҷаҳон ташаккур акаи кӯчкар, зинда бошӣ. Раҳмат ака, ҳазор раҳмат. Нигина Шарипова, ай чо кардаи Сабрина? ҳеҷ нест, Сабрина ҳозир дар беморхонаи Истиқлол. Любой кас метавонад бародарои азиз бирен хабар бигирен, иншалло хурсанд мешавад. Меган як беморро барои айдарош бидроӣ, бисёр хурсанд мешавад. раҳмат ба ҳар яку яки шумо бародарои азиз. Зинда бошед, зинда бошед. Муҳаммад кӯчкар челленҷ чӣ хел мегзаронӣ яку? Насиб боша хай ҳоли бубуроя, насиб боша ҳамаш мешавад. Зинда бошӣ. Аз номи бачаҳои Питер як ҷаҳон ташаккур. Аз номи деҳқонбача хуш омадӣ акаҷон. Муҳиба Раҷабова, худованд шифои комил диҳад, омин. Салом Умарҷон Шарафоне, ки мухлисот сахт дӯстат медоранд. Зинда бошӣ. барое ки ман ҳар як мухлисро ҳурмат мекунам, барое ки ман ягон каса кордорам нестам. Мақсад ки касе чӣ коре мекунад, ман кордор намешавам. Ман фақат ба ҳамин коракҳои худам, ба ҳамин ду шогирде ки дорам ҳозир, Антошкаҷон ва Сабрина ва ҷомиҷоне ки моро ҳамчун дизайнер, бисёр дизайнери хубай, ҷоми инҷа футбол дозӣ бой деса, яна бой деса, ина нигоҳш кунед. Ганда бой деса, ина гудак боз дар ҳамиҷа, ина нигоҳ кунед. Бача миён дар мекуна охи. Ина ҳозир гол мезанам мега, айсара боздора фақат гол хӯрдеса. Ина фақат мега ҳозир ман гол мезанам мега, тамом. Фақат гол мехӯраӣ. Кӯчка мошини тафрӯхт. Не, мошина фурӯхтагӣ нестам. Худованд шифои комил та омин. Кӯчка мошини тафрӯхти не таваллуд куна биём абизатино мерем хабаргирӣ. Нигина Шарипова. Гап нест апаи Нигина. Худо шифои комилиш диҳад. Раҳмат. Тахмина 84. Ма ҳамуҷа челленҷ кун акаи кӯчкар. ҳамуҷа гап нест. Салом акаи кӯчкар. Ва алайкум салом. ҳазор раҳмат ба ҳар яки шумо бародарои азиз. Яқуб ТВ. Салом алайкум сози акаи кӯчкар, айноми бачаҳои Геси Роғун. Салом алайкум, зинда бошӣ Шерина. Саломат бошӣ Яқуб ТВ. Салом алайкум кӯчкар, аз номи Бобой хуш омадед. Фирӯз 97 ҷ брат, маноҳим хоҳиш дорам ки дар гурӯҳтон кӯшавам, агар имконият боша. Мешавад.
гап нест ба пеш кучкар мо мухлисои шумо ҳастем гап нест мо мухлисот ҳурмат мекунем зинда бошӣ гап нест умарҷон чува пиёда бад хай акӯ мошин вайрон буд мошин касал шуда акай кучка бедме шумо беҳтарин ба пеш раҳмат мувиба раҷабова ман хета занг мезанам намегирӣ ман итари шӯхӣ намекунам ҳамчун брат ман шумода падарка мекунам саҳар ман шумода алоқа мекунам чахчах мекунам гап нест баҳриддин одинаев ина бародарои азиз баҳриддин одинаев мехоҳад ки ман дар як телефони А51 падарка кунам ина ҳазор раҳмат баҳриддин одинаев ман ждат мекунам акай кучкар чандта мегӯӣ бугатира 25,000 сомон кучкар брат як хитоӣ гапзад авачама ниҳо плохо мишнимания салом кучкар мугам куҷода кангирда ҳаёти салом алиҷон ваалайкум салом кучкар қандайсиз яхшимисиз олим исломов яхшӣ алиҷон бачаам сози маём бехайр шинохтӣ не ки нигина шарипова хушомадед ҳама каса хушомадед бародарои азиз боз ҳам раҳмат барои дастгириётон нигина шарипова чӣ гуфтӣ акамон хай гап мезанам камкам да зинда бошӣ брат ба пеш шон тв кучкар ако чихе шумо о шон брат спасибо раҳмат худосози хубӣ ҳичи намҷа шитаем ко қатӣ бародаро чахчах када худосози хубӣ акай алиҷон бихон аймора ина хондесам ко акбар теҷе чодаи алиҷон ҳичи не нигина дар ҳами чиём офисем ко инҷо шитагим як чи шӯхи брат умарҷон гап нест тахминан ӯзбекирам мефаҳмӣ мефаҳмам чӣ бане модарам ӯзбеканд салом айноми шаҳбози файзободӣ ака ҳамон суруди хитои тавхон чама чӯҳи чумаҳо чимаҳо муҳиба акай кучкар духтари ма зодрӯз дора як ба хитоӣ табрик номи духтаратонам мегуфтед муҳиба заштиш бехай доми 80 мегӯм ахорат накунам мекоида ҳоҷӣ чо кади ҳоҷӣ акай кучка салом айноми бачаҳои чормағз хушомадед бобиҷон кучка брат ҳами сабрина шу надорад шу дорад чӯбане братанҷон зайнаб не ки ӯзбекира зур гап мезанем гап ёк дар ҳаққи мо гарибо дуогӯ бошанд гап нест олими ислом валида чума ниҳо валида ازدواج تویو نشوه ولیدا مبارک алиҷон қандайсиз ҳама яхшӣ борасанд саломатиро хоҳонем ака ҳамеша аз худованде ки дар корҳоятон бурдбориё бисёр шавад гап нест фирӯз 97 теҷе кучкар оиладори шукронаи худо салом алиҷон ваалайкум салом нигина шарипова механдӣ чашмакот кулут об мереза модари маъюб дар канали мо ҳаст ёрдам кунед гап зан брат худо мададгортон бошад ина ориёпро бидроен як каналаш дастгирӣ кунед як модари маъюб будай ҳаморо дар сайтчон пас гӯям зинда бошем ба ҳар яке шумо боз ҳам якбори дигар бо саломи худам мерасонам бародаро хушомадед ташаккури зиёд акаҷон бо аққорат накарда бош акамо ба дили нияти соф гап задум ака дар ҷо аққорат нест фақат ба дили нияти соф гап задагим
خیتایی زور میخونی خیلی میدونی که خود میگن علی جان قایه درسіз اشلر یخشمه یخشی زنده باشی کوچکر همه وقت در لبونت خنده باشه گم نیست تخمینه علی جان باید مادر بخوام برای غریبا گم نیست میخوام کشتی مای خندره علی جان یا پرواز چی بگی آخی تجیکی خونده نمیتونی خیلی میدونی که آخی بیروز خودت السلام علیکم کوچکر بدمه و علیکم سلام کوچکر تو چخه بازی داری ما بازی نداریم نه بازی را کی داره جامی سلام علیکم نامی بچه های سنبوله ناحیه خراسان خوش آمده نصیر برات ما در غریبی اومدیم حتما خبرت میگیریم انشالله گپ نیست اکای کوچکر بگی لایکا اینوی بچه های واسه گپ نیست کوچکر طرف های روسیه نمیوی او روسیه هوی شو که بیای خیلی باشه چی می السلام علیکم زینب اکای کوچکر شوخی میکنم زنده باشی اما وقت برای مخلصا زنده باشین گپ نیست رحمت قبول کردن کوچکر بتمن ماه غریبی مخلص اختم هزار آمد نویبر عجب و علی جان رحمت برای اعلان در کار خیر سهمی خود را گذاشته رحمت گم نیست برادرای عزیز باز هم یک بار دیگر آریا پرو بدرین یک ببینین سهم خودم بگذاریم برادرای عزیز و برای دختری غریب یک شعر بخون کوچکر جان چی شعر بخونم که تو بگو تاج دیل جان کوچکر تلفن چی تلفن تمام السلام علی جان بایدی مادر بخون آزی با آواز زنده خواهشی مخلصات های گمنت کوچکر تلفن چی تلفن سوخت علی جان کدام وقتا پرامای افیر میکنی روزهاشو بگمزه روزاش فرق نداره لوبای بریم من افیر کدام میگیرم برات یک بایدی پومیرگی بخون برات التماس بزای واس پای ما دیدار سکن مبارک خوشبخت بختی بدخشان دیدار سکن مبارک دیدار بختی بدخشان دیدار سکن مبارک زنده باشین همه کسا سلامت و سر بلند و خانه آباد باشین برادرای بدخشان رحمت یک سنت پتربورگ نمیای اوخی میام ولی همی شما دعوت کنیم من لوبای جا میام یکی ولی همی رها خوی شوا اول بابا 300 لایک زنده باشی برات الله اون باشه رحمت تخمینا گپ نیست برای لایکو اکای کوچکر میگم خود دارین خیلی اکا خوب داریم اکا قطیشما چخچخ داریم محیبا بهترین سلام ای برا خورا تز گپ نیست سلام علیکم کوچکر گپ نیست ولی کم ترک بیستم یکی یکون کس با سوپرچت یکون شپلوق میزنه و خمیجه سلام علیکم اکای کوچکر سازی خوبی میشه رحمت خوش آمدین سلام اکای کوچکر سازی خوبی میشه رحمت یکون کس برای یک ساعت عید میکنم به شوخی گپ نیست مجان شرف محسن کوچکر نه شما الجان او مروت کو نمیدونم سوپرچت شان کجا شید آخی جا شید حکیم جان خودت گوزن بعد تو اینمی جان نه اکی عکس خواهد کردیم اکی گفت راز همی کوچکر از سرودی مادر خون گم نیست یوزی میخونم کوچکر سوپرچت چی خی میکنن نمیفهمم این همجا کی میفهمه حاکی میفهمش اکا یک کوچکر یگان خنده مجبوری کن سلام علیکم از نامی بچه های کلوب سوزی تنجی اکا میشه رحمت کوچکر چی ده خطی سمانده کلیب نمیکنی دمی خیلی توخه خوب نیستم خطی همی صبرینه خطی همتاشکه خوب نیسته بهتری نکن
молодец, гап нест. با آن همه قول و قرار و پیمان که با من غم زده داشتی رفتی. با آن همه قول قرار و پیمان که با من غم زده داشتی رفتی. میخواستم از تنهایی دورم کنی، با آن همه قول و قرار و رفتی. вообще молодец. Шида хафа шидагӣ ай самандар. тахминаҷон номи ӯро наги ки ози удалид мешавад ту. барое ки техникарам хеле кардагиам ки гуфтум ки охи ҷош да удалид мешавад. барои он қадар илтимос номи самандар нанависем ки удалид мешавед. ин ҳамхе чӣ мондагия ки ҳамхе ҷош да удалид мекунад. наимҷон бизнесша нав ёфта ҳар рӯз эфир дорад. хай худованд ҳар каса ҳар хедодагия ина миёра бинен знаки долларай буҷуқен мефаҳмен читари менависанашо. ҳакимҷон худат ҳакимҷон худат ябор бинависам ё бибинанд. акаи кучкар дар зиндагиам ҳамин хел бачаи зиндадилен. ман любое времяно хелиён қурбонали ака як анекдот навистум нахондем. оли мехонам шо дар чизм бинавис браҷон омш мегам дар ватсап рӯй ку акаи кучкар саҳнои навод кай мебирояд. насиб боша мера кучкар қумсангир биё меҳмонӣ кунем. гап нестай не ки барои суруди модар як падака мекунам иншоалло. умарҷон нав як бародармон оли суруда ба кала гирифт клипш мекунем мебурорем шо. ака 1000 рубл чанд сум мешавад? 1000 рубл чанд сум мешавад? 130 сомон да. мошолло хуш ба ҳоли оилатон. муҳиба раҷабова. раҳмат. кучкар созӣ мешавад. раҳмат. алиҷон як гала идея тайёр кардумта иҷа навистам бирам метумта саҳнача ку. гап нестай нестай беҳрӯзҷон. мария кучкар ӯ бачаи мама и вақто нестай ҳа. оли насиб боша ҳамаям ӯро сарҷамъ мекунам хатишон ягон саҳнаи зур мекунам. салом акаи кучкар зинда бошӣ. гап нест суруди модар гап нест оз мехонам. кучкар биги дега гап нест. ёдорам модари ғамхоро модари ғамхору хуш гуфторо. ҳар ки бошад соҳиби ақлу тамиз модарашро доимо дорад азиз. ҳар ки бошад соҳиби ақлу тамиз модарашро доимо дорад азиз. самандар шидай дарбадар. хайка суруди падар намехонӣ кучкар? бародарои азиз як гапи зур мегӯм. ман бепадар калон шудам. бовар кунед ман суруди падар намедонам. ман фақат гапо модар мара ҳамчун падар ҳамчун бародар мара калон кардагиай баҳри модари меҳрубон суруд медонам тамом. чунки меҳри падар надидем. мегӯянд ку ҳарчанде ҳичи чиам набоша падарай лекин фикр мекунам ки модаре ки ай хурдӣ тура ҳамчун падарвор тарбият мекунад ҳамчун падар насиҳатат мекунад ин модар ҳам ҷойи падара ҳам ҷойи модара бозӣ мекунад. дар тамоми ролҳои
зиндагӣ бозӣ мекунад як модар. худованд модарои меҳрубона нигаҳбон бошад. Зиндаву саломат бошӣ, Мария Свиткой. Акаи кӯчкар кинои мушкили зиндагӣ кай мешавад, насиб боша мешавад. Акаи кӯчкар қатъи мугам бо чӣ ба саҳна намекунӣ, ҷанг кардагӣ не созем ку. Беҳрӯз ту бародар зеби мугам бо дорӣ қатъи ҳамун саҳначаку соф саркаҷала қатъи ҳамара ҳамра шидай. Гап нест. Зинда бошӣ, ака гапат надорам. Гап нест. Бахтовар Гулов. Я байди шаб бахайра бихон. Гап нест. Мехонем салом алейкум бародар дар зан калон як суруд хон хитоӣ кардем. Сами. Салом ака, барои одамои Занкалон як суруд хон хитоӣ кардӣ. Чан-чан, чан-чан-чан-чан, чома-чан-чан, чамау, чим-чим-чан, чама-чан, чум-чум-чум, чум-чум-чум, чама-чам, чум-чам-чан. Кай Бэтмен, салом ва алейкум салом. Овози шумо ба худо ҳама ҳофизота зур нағз мехонед. Гап нест. Зинда бошӣ, ҳамеша сарбаланд бошӣ. Гап нест. Раҳмат ба ҳамаи шумо. Раҳмат бародарои азиз. Ака баъд атат зинда ҳай. Мумкин намедонам. Гап нест барои суруди модар хондагит. Раҳмат. Ахай саломат бошен, обод бошен дӯстони азизу меҳрубон. Хоби хуш. Шумодам хоби хуш. Али Сатторов. Акаи кӯчкар бовар ку ака шери нарӣ. Раҳмат. Гап нест акаҷонеки зиндадилида. Гап нест. Умарҷон Шарифов. Вое киштима. Нигина Шарипова. Зинда Аскаршоҳ. Бахшиш кӯчкар бахшиш. Ҳама 100% чукади акаҷон масада. Хайр дӯстони азиз, худованд ҳар якои шуморо нигаҳбон бошад. Ба ҳамаи шумо хобои хуш. Худтона эҳтиёт кунед. Мардуми ғариб, модарои ғариб барои зиндагӣ, барои пешравии зиндагӣ кор ва фаъолият кардесен дар шаҳри ғариб. Худованд нигаҳбонтон бошад. ҳамеша сарбаланд бошед. Модарои меҳрубон. худованд ёру мададгортон. Худованд ба ҳамаи шумо ғарибо сабр битиҳад. Иншалло ба хости Аллоҳ раҳҳо боз ҳам ҳуй мешававу боз ба ватани азиз, ба пеши падару модар, зану фарзанд бармегардем иншалло. Ёдора модари ғамхоро, модари ғамхору хуш гуфторо. ҳар ки бошад соҳиби ақлу тамиз, модарашро доимо дорад азин. зинда бошед дӯстони азиз. Боз ҳам ба ҳамаи шумо тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам. Акай Мунавваршоҳ ҳазор раҳмат барои чӣ мегӯянд, барое ки дар ҳаминҷа дар болои сармон ҳастен, дар ҳаминҷа нигоҳ кардесен, ҳама гуфти гапҳо бартараф кардесен. ҳазор раҳмат акай Маъруфшоҳ. худованд нигаҳбонат бошад акаҷон. ҳазор раҳмат. ҷомиҷон ҳазор раҳмат. Додараки азизам саломат бошен. Антошка агар дар ҳаминҷа бошӣ саломи хидмат мерасонам. Саломат бошен. Ба ҳамаи шумо боз ҳам як бори дигар саломи хидмат мерасонам ва ба ҳамаи шумо гуфтанием ки дӯстони азиз, дӯстони меҳрубон, худтона эҳтиёт кунед. хобои хуш. ҳама вақт саломат бошен. боз ҳам як бори дигар обод бошен, обод бошен. ина номеро бародарои азиз, касе ки номерои ман дар кор буд, ина бародарҷоно 945 45 34 акай Мунавваршоҳ, акай Маъруфшоҳ нависесай. инаму номерои хидмат. бохӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. бо пага дар эфирем насиб боша. зинда бошен.
لالای یک گپ نیست. شب خیر یار و دوستا، شب خیر. شب خیر همدی یارا، شب خیر. شب خیر یار و دوستا، شب خیر. شب خیر همدی یاران، شب خیر. هر کسی که با ما بود، خداوند نگهبانتون باشه برادرها. رحمت برای دستگیری‌ها، رحمت برای همه лайкотон. Салом алейкум акаҷон, биги лайка, мо нав омадем ай кор. Худованд нигҳабонат бошад Самира, Саидо ва ҳазор раҳмат ки омадем. Бозам як бори дигар хобои хуш, ҷоми хоби зуртда. Акаем марушо гап неста мега. خداوند نگهبانی هر یک و یک شما برادرای عزیز. نامرای تلفنم با این یک بار دیگه میگم که 945 45 34 945 45 34. هر کسی که در کار باشه، هر کسی که رکلام داره باشه، مرحمت بنویسین، ما در خدمتیم. خداوند نگهبانتون باشه. آوازات خسته نباشه. هزار رحمت.